ана занак гӯш кун мара ман ҳастум нестум қандои сафед 7 сумӣ ани пичин 2 сумӣ ту ман ҳама нархоша медонӣ дига қарз парз ната ягон мам шоеда қарз дан магазин банкрот шиде Эй, бача, иди, вот тут зангири чӣ шид? не сози тинҷи саҷо Бача, эй, бача, я шинавидем хирсандӣ. Нашид. Дӯстмурод занг гирифт. Комил занг гирифт, мо занг гирифтем. Ай, ман нашид. соҳиби фарзанд мешем. Чӣ гап шид? Ай, ман нашид охи. Хайман охи э бекала охи ман дар ҷои ту бошум ку дарвай бойгари отам нақл сар мекардам гап бифаҳм гӯш ке. акам аммо ақл надорам. ман чӣ хелиши нагуфтам ин гапҳоро охи ҳамаша гуфтам ки отам бояй, магазин дора, хона дора, ферма дора, гов дора, мол дора, мошин дора, дута хона дора дар Душанбе. ҳамаша фаҳмаду? Ана бурои ҳамиқа маро нагирифт. Чӣ ба нагирифт? Рафт отаму гирифт. салом дӯстони азиз бозам ногуфта намонад ки ин клипе ки мо кардем албатта бо дастгирии Муҳиддинҷон бародари қадрдони мо ки дар давлати урус ҳастанд дар шаҳри Москва албатта аз номи бародари қадрдони мо Муҳиддинҷон дигар бародарҳо истифода мебаранд дар ин рақамҳо занг занед Муҳиддини ҳақиқӣ ба шумо хизмат мекунад албатта тамоми мошинҳои замонавӣ соқи саломат бурда шуморо граница гузаронда меорад ҳамеша бо мо бошед мо бо шумоем Муҳиддин ба шумо хизмат мекунад